Салом, салом. Кучкар? А бача барнома мешиносӣ, рафта охи. Рафти салом додесама. Самандарҷон, ака, биё и карат худат бубара ин барномаро. Ма камтар, ма настроениям неста. Чӣ ба настроение неста охи? Ме да яким соли ҳамкори мо, ма яким ора мебинем, ки настроение неста. Кучука нара бугу. А бача кучукар чӯ азиқи? Ира ки овард бо? Не, ира ту файрот кард. Не, ма файрош карда нестам ира. Чӣ мегӣ ту? Ох, чӯ азиқи, ягон бозӣ набуд якай кучукар. Антошка, давай пошли копать картошка. Ман медонӣ барои чӣ зиқм? Барои чӣ? Медонӣ, ҳами ҳар шуморо ман мегӯм. На, окей ку? Исмат. Исмат. А, Исмат. Ба бодринг лайка мегиха. Ба помидор мега бизанеш ку? Эй, ба шакароб мезана, ба чизе мезана, намезана ку. Ҳаму бовар кунед ку, як гап гуфта ку, ҳаминҷа зад, аю тараф буромад. Чӣ гуфта? Як бародар дар таи комментарияш нависай, ки Исмат қати Кучкар як видео ку. Ӯ дар ҷавоб медони чӣ гуфта? Ай, Хусадиро мурда, ки ма қати Кучкар видео мекунам. Ма бовар дошту. Не, охи, бе, гапа гӯш ку, гапа гӯш ку. Гаштае гуфтае, ки Кучкар нархи мара медонад, ки ман дар чанд сол қатиш видео мекунам. Бара ҳамиқа гуфта, пачкаи доллара ҷамъ кунад, биёй, ман қатиш съёмка мекунам, гуфтае. Исмат гуфта. Исмат ана мигапа гуфтае. Эй, ма майли, майли, ма сун майли, ма меткунам, съёмка мекунам, лекин ман намедонам, ки чанд сума. Қатиш салон кардан 100 доллар. Қатиш во хӯрдан 200 доллар. Э, қатиш дар прямой эфир гап задан 500 доллар. О, ма чӣ медонам, ки қати ӯ видео съёмка кардан чанд ка боша? Ма барав қазикум. Что?